ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. аз ҳамаи шумо хоҳиш аввал пеш ай тамошо кардан лайка биҷиқен, баъд тамошо кунед. ҳамин як секундай ҳамунҷода як ангуштакай меҷиқиш тамом дига тамошо кардан мегирӣ. инамо барои шумо дар бозори Корон ҳафтум дарвозаем ҳиҷобои фасонака нишон метиҳем туркира. шумо тамошо кунед, мувофиқи талаби шумоай. пад мад намета 100%, гаранти дорад, турки тозаай. инами расветкаш ду намуд расветка дора. ина размераш ай 42 то 52 ҳастай. ё размерои туркиян. одамое ки 56 мепӯшанд ҳами иҷобо мешаванд буда. инаиш дига хелай ранги бишифкавори дора, бо санг задагиай. ина нархашон 500 сомон. 500 сомон. иш 480 сомон. ана гарантия доранд, гарантия качества доранд. бори турки тоза. то размери 56 ки касе ки расистки мепӯша, ҳамаки то размери 56 дора. ай 56 58 пӯшо 60 пӯшо чӣ накунанд. касоне ки дар канал обуна шидагӣ нестанд, меҳмонанд, марҳамат обуна шавен. ҳар бегоҳ видеои нав дар нав ҳаст, шумо метавонед тамошо карда. ина нархи анаиш 400 сомон. инаиш 400 сомонӣ. ина нигаҳ кунед ки инаишам нархаш 420 сомонӣ. анаи накидкаи турӣ нархаш 200 сомон. накидкаи турӣ меган ира, нархаш 200 сомонӣ будай. инаҷа ай тараф ҳамёра нархаш 400 сомонӣ. ина марҳамат хушрӯ бибинед, фирмаи турки тозай. инаи дуюмгиш 480 сомонӣ. инаи сияе ки мебинед сеюмаш 450 сомонӣ. ина куртои нав ғавс. ина фирмаи багиза, касе фирмаи багизара медона, ай ина нархаш 450 сомон. ғавси хушрӯ, фирмаи багиза. бояд бори дига такрор мекунам, фирмаи багизаи аҷоиботай. хеле ай пеш бо ба дараҷа оли хушрӯай. ана иҷода мо барои шумо халатои туркӣ калоноша 1 XL сар мешавад то 5 XL. материалш вилюрай, качестваш аҷоибай, духташ аҷоибай, туркии тозай. мо барои ҳамо подписчикое ки гуфтан халатои турецкия. ина марҳамат тамошо кунед. ё поча надоранд, хичон прамоянд, барое ки хичон калонанд. айнами ду та расветка дорем. ай модел, айнаи модел се та расветка ҳастай. айнамишам 1 XL сар мешавад то 5 XL. духтшон аҷоибот вайрон намешаванд. нархшон 350 сомон, 380 сомон. дарозан, качества доранд. и соҳиби бор мега ки ма гарантия метавонам чизам да. ма фақат ами чиза ами халатора ма мефурӯшам, ҳар сол савдо мекунам. гарантияшам дод ки касе ки жалоб мекунам ма ҷавоб мегӯм. инаиш аҷоиботай 4 та расветкаш ҳаст. модели туркӣ. нархаш 350 сомон. 300 сумда вақте метавонанд ки шумо 5 6 7 дона бигиред. ина марҳамат шумо бибинед. бисёр савдогаро намехоҳанд чиба ки меган расветка кунанд. ина марҳамат жилеткаи дароз. дарозиш 1.20
беҳад сабукан, чи капшон доранд. неки снимаишиян метавонед ки шуморо снимат кунед. бо анози мо барои шумо як таша снимат мекунем. жилеткара ин ази снимат мекунем як таша. шумо бубинед беҳад хушруван, качествашон аҷоиботай. пекинай, бори пекинай тоза. нархиш 250-270 сомон. дарозиш 1.20. ай размери 42 сар мешавад то 60 ҳастаяви 60-62 размер ҳаст. единственное чизе ки то размери 62 мо ёфтем барои одамое ки чӣ мекунанд, замок дора, оз мо дурунша мекушем. баъд двухсторонияи сабукака барои одамои коргар ки постоянно кор мекунанд, ира бигиранд, ҳам шуштанаш осонае, ҳам ай ду тараф мепуши, як тарафаш чирк шава вақтат набоша, бо мегири тарафи дигараша шуштан пушида гаштан мегири то вақти чидана. баъд вақте ки вақт ёфти, баъд ду тарафи чирк шава мешура, ҳеч ка набина. ина 180 сомон наёшай. нархошон 170 сомон. ина марҳамат шумо бубинед. ина фирмаи Харнес аста. тунико фирмаи Харнес. туникоҳои на балшимерка, багиза балшимерка. шумо размер ёфта метавонед. барои ғавсан пад наметаванд. баъд чиёшон нархшон 310 сомонӣ будааст. 310 сомонӣ. хай бори дигар расветкаш ҳастай то размери 56. то размери 56 шумо метавонед ки айнамиам то размери 56 ҳаста. инҷа единствен ҷое ки мо ёфтем то размери 56. марҳамат. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. саломат бошед.